bounds. İşte Salatya Musiki, A Studio Friends Group Production. Махидма ором када натонистам ба насиҳат, махидма боварда натонистам аи вазъият. ишқи ту ғалаба кадак, ма қоилам да хушругит, конечно маразадаги ҷоеда ҳар як ҷигит. миян таидомтон ба мерси таётаву бенверанги, ма ходок хириневу мебаранад мерверос, меги ту данито мешада байни дугонот. парини расиян дорум биги бихандам барот, эката чай ма ту зеб дори раис бачода, дафку маи харобака дил бите ягон качокда. ма фақат реп мехонам баро дуво гул меорам, мумкин дар репом дигар нагум гапи чашм сиёра. неки ма дӯст медорам то охира, ишқи ту зиндоне аст ки мар ёда уҷа асирай. да гапои худам раш мекунам, хай илоҷ надорум, рӯзе мефаҳми ай бой бачода чизи бойтар дорум. ором бош ту марё, бикун фикри фардора, ӯ намедона ки ҳар як хандаи ту дардора. ӯ худаш намедона ки ай ҷон та ӯ азиза, чил қаландар ту да чи дар кора гап заe мавиза. ором бош ту марё, бикун фикри фардора, ӯ намедона ки ҳар як хандаи ту дардора. ӯ худаш намедона ки ай ҷон та ӯ азиза, чил қаландар ту да чи дар кора гап заe мавиза. ором бош ту марё, метарсам ки дер меша, хиёл мекунам ягон рӯз ҳама аю сер меша. метарсам ки рӯзе орзуҳои ба гатии ту ай сарат мемонаву миёй меги ма қадитам. лекин мумкин ӯ вақт ҷои лабои ширини тура пиваи талх бигира, бугум оромам бизабира тай дугоноҳо дизо кашидиа бела туфта. паринат бе диплому паринат расиян ай гуфта. ёд биёр гузаштара ба гапи дугонот накед, ту ҷостик нести ку дугонот кунан управлятат бояд ай ма мешидӣ. лекин да дига бағали марё беҳуда нахон бар намегарда камбағали. нагу баргарда монрава бисёр пир накун варақ, ӯ гили қади рашид бу кашидиш чанд шапарак. агар рӯзе мирдам ай рӯи ти беҳиссиёт, дар сари гурум нависем ки мурдай рашки зиёд. ором бош ту марё, бикун фикри фардора, ӯ намедона ки ҳар як хандаи ту дардора. ӯ худаш намедона ки ай ҷон та ӯ азиза, чил қаландар ту да чи дар кора гап заe мавиза. ором бош ту марё, бикун фикри фардора, ӯ намедона ки ҳар як хандаи ту дардора. ӯ худаш намедона ки ай ҷон та ӯ азиза, чил қаландар ту да чи дар кора гап заe мавиза. ором бош ту марё, бикун фикри фардора, ӯ намедона ки ҳар як хандаи ту дардора. ӯ худаш намедона ки ай ҷон та ӯ азиза, чил қаландар ту да чи дар кора гап заe мавиза. ором бош ту марё, бикун фикри фардора, ӯ намедона ки ҳар як хандаи ту дардора. ӯ худаш намедона ки ай ҷон та ӯ азиза, чил қаландар ту да чи дар кора гап заe мавиза.